салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. кадом расонаи хабарию шабакаҳои иҷтимоиро варақ назани гап сари хаби Алонсо аст. дар рафтани ҳеҷ сармураббии дастаи шоҳона ин қадар гапу овозаву ҳангома нашуда буд. савол бисёр аст. ӯ чаро рафт ва Арбелоа ки аст ки ба курсии сармураббигӣ омад? дар Мадрид ин гуна ҳолатро хуб мешиносанд. вақте мураббӣ лоиҳа мехоҳад, бошгоҳ бошад сухани анъанавии натиҷа лозим ва худи ҳозир лозим астро пеш меорад. Алонсо ки худро меросбари зеҳнии Анчелоти ба намояндаи футболи фикркунанда мешуморад, интизор буд ки ба ӯ вақт ва ваколат медиҳанд. аммо Реал одатан ба касе вақти зиёдатӣ намедиҳад. инам баъди мағлубият дар Эл Классико, ҳатто агар номаш Алонсо, Зидан, Анчелоти ва ҳатто Гвардиола ҳам бошад. дар ҳамин лаҳза ногаҳон номи Алваро Арбелоа аз куҷое пайдо шуд? ӯ ки аст ва чаро Реал маҳз ба ӯ бовар намуд? Арбелоаро насли камтар кӯҳнатар мешиносанд. замоне ки Роналдо ба Мадрид омад, дар ҳамон равзанаи трансферӣ Арбелоа ҳам ба ин тим пайваст шуд ва то соли 2016 ҳамроҳ бо Криштиану фазои футболи Аврупоро ба ларза медароварданд. акнун дар ин даста ӯ вазифаи нав дорад. аслан дар чунин вазъият ки дар ягон дастаи пурқувват таҷриба надориву яку якбора аз дастаи машҳуртарини ҷаҳон оғоз мекунӣ, паи худ таваккали бузург дорад. ё ба ҳамин карьераи мураббигӣ ба пуррагӣ тамом мешаваду рафта аз сифр сар мекунӣ, ё мисли Зидан муваффақ мешавӣ. маълум аст ки ин бача агар ба ин симат тасодуфӣ омода бошад ҳам, вале хеле таваккалкор аст. таваккал нарасту андеша мода. ӯ пеш аз ин Кастилия, яъне дастаи ҷавонони Реалро мураббигӣ мекард, вале мутаассифона барои мухлисони шоҳона дар 7 бозии баргузор кардааш бо дастаи ҷавонон дар муқобили Барселона 7 маротиба шикаст хӯрдааст. ҳарчанд атрофи ӯ суханҳои манфӣ зиёд садо медиҳад, вале бисёр мехоҳам алорағми мухлисони Барселона муваффақ шаваду дастаи дӯстдоштаи онҳоро дар ҳар вохӯрӣ пора кунад. мухлиси Реал нестам, аммо хислат ҳамин аст ки баъзан мехоҳем як нафари назарногир дар муқобили зӯрҳо дастболо шавад, мисле ки Жан-Клод Ван Дам дар охир бар муқобили Тампо пирӯз гардид. Майкл Каррик дар Манчестер Юнайтед. интихоби одами худӣ ва табрики дипломатии Криштиану. таъини Майкл Каррик ба ҳайси сармураббии Манчестер Юнайтед пушти моҷарои рафтани хаби Алонсо хеле ором гузашт. касе нафаҳмид, аммо дар асл пур аз паёмҳои пинҳонӣ буд. пас аз чанд соли таҷрибаҳои номуваффақ, дастаи машҳуртарини Англия қарор кард дигар таҷриба не, беҳтараш касе ки ДНК-и Юнайтедро дар хуну вуҷуди худ дорад ба даста биёрад. дар баробари Каррик ҳамчунин собиқ сармураббии Юнайтед Уле Гуннар Сулшер барои ин вазифа муддаӣ буд, аммо қарори Редклифф сари Майкл Каррик иктифо ёфт. гап сари ин аст ки 2-3 сол пеш муваққатан Каррик ин вазифаро бар дӯш дошт, бозиҳо кам сипарӣ кард, вале ягон маротиба шикаст нахӯрд. акнун шонси олӣ барои худро нишон доданро пайдо кард. ҳамон вақт Криштиану баъди рафтани ӯ аз ин симат суханҳои хуб дар нисбаташ навишт ва акнун баъди баргаштам ин дӯсти дерина аз мавзӯъ канор намонд. Роналдо гуфтааст ки Майкл Каррик ҳамчун бозингар олиҷаноб буд ва ӯ метавонад мураббии бузург ҳам шавад. ҳеҷ чиз барои ин нафар ғайриимкон нест. шахсан ман аз бозӣ кардан дар канораш ва ҳузур доштани ӯ ҳамчун мураббӣ ифтихормандам. аслан Каррик мураббии пуровоза нест. ӯ дар нишастҳои матбуотӣ фарёд намезанад, дар шабакаҳо шиор намедиҳад, аммо раҳбарият маҳз ҳамин оромиро мехоҳад. як манбаи Sky Sports гуфтааст ки Юнайтед хаста шудааст аз мураббиёне ки пеш аз ҳама ба расонаҳо меҷанганд. аз ин хотир барои онҳо андаке оромӣ лозим аст то аз нав шурӯъ кунанд. идеяи хуб. гапу овозаҳо дар мавриди гӯё аз ҷониби бозингарони Реал махсус барканор кардани хаби Алонсо зиёд шуд. аксарият бар он назаранд ки футболбозони Реал бар муқобили Алонсо мубориза мебурданд то ӯро аз тими шоҳона сарнагун кунанд. ба ин ҳам эътирозу овозаҳо Беллингем ҷавоб гуфт. то он дам ман ба ин овозаҳо хеле ором муносибат мекардам. умедворам ҳақиқат вақти худашро нишон медиҳад, аммо ростӣ ин хабарҳои беасос пурра нодуруст аст. ман ба он мардуме ки ҳар як калимаи ин журналистони забондарозро бовар мекунанд дилам месӯзад. ҳама чизеро ки мехонед бовар накунед. баъзан чунин одамон бояд барои паҳн кардан
кардани навиштаҳои зараровар танҳо барои ҷалб кардани таваҷҷӯҳи бештар ҷавобгӯ бошанд. Хаби Алонсо беҳтарин шахс дар миёни коллектив буд ва ба касе баҳсу ҷанҷол надошт, гуфтааст Ҷуд Беллингем. Мбаппе ҳам аз аввалинҳое буд ки бо Хаби хайрбод гуфт. Дар навиштаи худ фаронсавӣ Алонсоро мураббии фарехта ва инсони наҷиб унвон дод. Ҳатто хабарҳо аст ки вақте Реал ба финал баромад, маҳз худи Алонсо аз ӯ хоҳиш кардааст ки дар ин бозӣ иштирок кунад ва ӯро наҷот диҳад, аммо тақдир барои онҳо нахандид. маълум аст ки Арбелоа ба сифати мураббии муваққатӣ фаъолиятро оғоз кард. Дар тобистон агар сифати бозии Реал ранг нагирад, мусаллам аст ки Перес дари ягон сармураббии ба қавле андак бақувваттарро мекӯбад. аз мураббиҳои бекор ва ба хислати дастаи шоҳона мувофиқ Юрген Клоп аст ки сару садоҳо нисбати таъиноти ӯ рӯз то рӯз бештар мешавад. Клоп ва Реал овозае ки ҳама инкор вале боз ҳама муҳокима менамоянд. овоза дар бораи омадани Юрген Клоп ба Реал Мадрид мисли оташ паҳн шуд. ҳеҷ кас чизеро тасдиқ накард, аммо ҳеҷ кас қатъиян рад ҳам накард. ин хомӯшии умумӣ чӣ далелеро пушти худ пинҳон мекунад? бархе расонаҳо мегӯянд ки раҳбарияти Реал аллакай нақшаи Б-ро баррасӣ мекунад. агар Алонсо боқӣ намонад ва дар рӯйхат номи Клоп ҷиддӣ аст, мураббие ки медонад ки чӣ гуна фишори бузургро идора кунад, аммо ҳамзамон услуби эҳсосӣ ҳам дорад. як намояндаи расмии Реал дар мусоҳиба бо журналистон гуфтааст ки Юрген Клоп мураббии хуб ва мувофиқ барои Реал, аммо то ҳол бо ӯ ягон гуфтугӯ дар мавриди ҳамкорӣ набуд. аз ин хотир тибқи ишораҳо шояд тобистон гуфтугӯҳо оғоз шаванд, вале ҳоло ба қавле ҳеҷ гапе нест. Ал-Наср соли 2026-ро хеле бад оғоз кард ва ин пайроҳаи сиёҳ ҳанӯз идома дорад. боз як бозӣ, боз як бохт, боз як голи Криштиану Роналду. Ал-Наср бар зидди Ал-Ҳилол мағлуб шуд, вале Криштиану боз ҳам номи худро дар сарлавҳаҳо гузошт. голе ки на танҳо зебо, балки рамзӣ буд. пас аз бозӣ мураббӣ дар бораи пешрафти дар дохили нохунак гап зад ва мухлисон хандиданд, зеро пешрафт дар ҳисоб намоён нест. аммо Роналду ӯ кори худро мекунад. як журналисти саудӣ навишт: Ал-Наср даста аст, Роналду ҳодиса. мисле ки даста алоҳида ва худи Португалӣ алоҳида бозӣ менамоянд. яке барои рекордҳои худ, дигаре барои пешравии даста. шумо дидед вақте Криштиану аз майдон берун мешуд, дар чеҳрааш ғам не, табассум эҳсос мегардид. имсол амалишавии орзуҳои мухлисони Ал-Наср боз ҳам зери суол меравад. онҳо то анҷоми соли 2025 дар садри ҷадвали чемпионати Арабистони Саудӣ буданд ва акнун соли 2026 барои онҳо сюрпризи номақбул туҳфа кард. онҳо аз мавқеи худ оҳиста оҳиста ба поён ҳаракат доранд. ва ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.